бо мақсади санҷиш ва омӯзиши ҳолати омодабошии қувваю захираи сафарбарӣ ва воситаҳои қисми мудофиаи ҳудудӣ дар шаҳри Бохтар ҳамоиши амалӣ доир карда шуд, ки дар он доираи васеи шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ ширкат варзида, ҳамзамон даҳҳо техникаи гуногун дар хатти тайёр гузошта шуд. дар ин чорабинии муҳими ҳарбии сиёсӣ ҳамчунин масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, кормандони ташкилоту идораҳо иштирок намуданд. Тадбири мазкур бо мақсади санҷиши омодагии захираҳои сафарбарӣ, таҳкими иқтидори мудофиавии маҳаллӣ ва баланд бардоштани ҳисси масъулиятшиносӣ дар байни шаҳрвандон баргузор гардид. гуфта шуд, ки иштироки фаъоли сокинони касбу кори гуногун бо рӯҳияи ватандӯстию меҳанпарастӣ аз он гувоҳӣ медиҳад, ки имрӯз зери ғамхорӣ ва сиёсати оқилонаи президенти мамлакат, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳар як фарди худогоҳи меҳан пайи ҳифзи арзишҳои миллию давлатдорӣ, сулҳу ваҳдат, суботу оромӣ, таҳкими истиқлолу озодӣ ва рӯзгори осоиштаи сокинони диёр устувору собитқадам аст. воқеан ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлату миллат мактаби бузурги ҷасорату мардонагӣ ва далерию шуҷоат аст, ки ин вазифаи муқаддас ва пурифтихори на танҳо хизматчиёни ҳарбӣ, балки ҳар як фарди солимфикр ва бонангу номуси кишварамон мебошад. зимни баргузории чорабинӣ дар самти омӯзиши ҳолати омодабошии қувва ва захираи сафарбарӣ дар шаҳри Бохтар иброз гардид, ки имрӯз шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта тавассути интизоми намунавӣ баҳри таъминоти волояти қонун, риояи ҳатмии он, ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ, арзишҳои муқаддаси миллӣ, марзубум ва осоиштагии мардуми кишварамон ҳамеша омода ҳастанд. чорабинии мазкур бори дигар нишон дод, ки сокинони шаҳри Бохтар ва сохторҳои дахлдори он дар ҳама гуна ҳолати изтирорӣ омодаанд бо масъулият ва садоқат ба ватан хизмат намоянд.